Эфирай. Эфирай бародаро бисёр менависе, мо бисёр эфир мекунам, менависе ки записи безеб мениш чи камерай ё бародаро камера нестам. Камера фақат бегаҳи соати 7 ё 8 бегаҳ дар канал мешавад ё эфирам бародаро. Нархи ҳамаи чиро гап мезанем, хай дигар чиз боша бо камера мекунем, бегаҳи дар каналамон мешавад. Бародаро якум лайка бародари худамон. Шуморам биҷи лайка бародаро. Записи тозаи созай? Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуш омадед бародарои азиз. Хуш омадед, хуш омадед бародарои азиз. 5 касем. Ҳол я лайка, ком лайка биҷиқе. Машалло соза, я. Нархи такора боз ина мебинем. Акай такаю чанд ай? Чанд харидиш? Ина нархи така 1300 сум нав харид асташ. Такара нав харид 1300 сум. Хуш омадед, хуш омадед бародаро, лайка биҷиқе. Ай бари боло бигзаре. Не, сеҷе. Лайка биҷиқе бародаро азиз, лайка. Нархи ҳамаи чи. Куда шумо чизе дар кор боша гап занед, оз дар Хуросон уялиам бурам камера кунам он чизора. Чизе ки дар кор боша гап занед. Одам бинед чи хеле бисёрай бародарам, савдо урай. Савдо дар ҳамин моли майда. Ку ягон савол боша ё ягон чиз дархост дошта боша бародаро бинависед. Имрӯз кӯшиш мекунем баҳри шумо пешкаш кунем. Инаи бизи очабачай. Ё очабачаро чанд мега яка? Қад ия бачаша? 1600 сомон мега очабачара. Динаму рост намеомададем, эфир кардем. Боз гӯшида дина баъди обед буд соат 3. Майли нархи барои модара камера менум вегаӣ мешавад дар канал. Вегаӣ дар канал мепартомаш медрои тамошо мекунӣ. Бародаро хуш омадед, хуш омадед класс абҷиқе. Ки видео трансляция паҳм шавада мо бисёртар бо камера кунем пешкаш мекунем. Оча бача. Ая сола боло мешавад. Барои қурбонӣ кардан ая сола боло мешавад. Я сола боло боша аҷоибота. Қишқора бинед чӣ хел девна ҳай нигаҳ. Хуш омадед, хуш омадед бародарои азиз, хуш омадед. Савдоро бинед чӣ хел ай. Хуш омадед, хуш омадед бародаро. Нархи бақа 5000 сар мешавад то 20000. Камера кардагиам Баъд дар ҳамин канал мешавад, ждать кунед, мешавад. Кати ҳами рафиқ ира 400 сом. Такача? Така? Такара 400 сомон нав харидам. Хуш омадед, хуш омадед, бародарои азиз, хуш омадед. Ту гап зане, эфир чӣ хелай, записш тозаи созаю безебай чӣ хелай? Я сухан кунӣ. Бародаро қушқора бине чанд қавай. Қушқора бине чанд қавай. Чени бақачай. Саломат бошед, саломат бошед. 50 кило гӯшт дорад? Қушқора ба фикрам дорад. Зиёд дорад. Зиёд дорад? Я тайлоқ мешавад. Ҳамаш 50 кило. Чени биқа. Бародаро қушқора бине чанд қай. Ҳамин қушқор чанд сум ака? 4000 сомониш мега, бо савдо мешава ин қушқора. Қушқори фарбе 4000 сомониш мега. Диде бародаро чӣ хел калонай. Чен я биқачай. 4000 сомониш мега, бо савдо мешава. Ина диде бародаро нархи наворо. Ту гап зане чӣ дар кор ту ва чира пирсем, чӣ хел чӣ кунем? Бародарои азиз сухан кунед. Бобиҷон ёра чандӣ гуфте? Ёра 8400. Ёра 8400 сомон мегӯяд. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Покистонӣ я? Покистонӣ шу мегӯянд. 8400 сомон мегӯяд, покистониянд. Боз мера хай камера менам. Майда қушқорро дау дурунам бародарои азиз, мерем хай мепурсем. Биқачаҳои майда 4000, 5000, 6000 ҳар хеле. Биқачаҳои майда ҳар намудаи нархошо. Дидаисе чӣ хел хӯрдаист аз шира? Раҳмат калон, саломат боше бародарои азиз. Ҳамаш баҳри шумое ки бародаро ғарибам тамошо кунед, роҳат кунед. Баҳри ҳами шумоай, баҳри тамошои шумо, баҳри ҳами я лайки шумоай. Хесте омадем ки ҳами шумо вақтоту чоқ шава. Мусфеди гизала. Човандоза ё? Човандоз будааст ҳам мусфед. Боз як гов савдо кайса буд, кайф мекард, аммо арзу намена. Бародаро чизе дар корто бошад бинависед. Хуш омадед, хуш омадед бародаро азиз. 14 касе куя лайк кира биҷиқам 14 лайк шава. Беҳад мардум бисёрай, савдо урай, да гову биқак систай, на ҳамаи барачаву таккаву барои ҳамин қурбония беҳад савдо сахтай, ҳамин ура харидайсан. О, саломат бош, Жора ТВ, ҳазор раҳмати калом. Верчика пайда боши, ма қапидимаш. Мо хоб гоз мерем мепурсем, хай камерашу менем. Ба эфир запис систай камера мекунем, дар канал мепартом, медрои тамошо мекунем, бародарои азиз. Номи канали маро бигӯ, равҷа ҳамои эфир меравад. Бози Савдо ТВ уяли дам прямой эфир сар мешавад. Ма камеракунӣ сар мекунам, ӯ бо эфир мекунам. Хай медрои ҳама каса тамошо мекунем бо эфирша. Худам камера менам, бо ӯ эфир мена камеракунӣ, ма нархҳоро гап мезанем. Боз як гову буқора камера кунем, камакак бефараш нем, бародари азиз. Ба ҳамон хотир дар инҷа майда гуфтем дам бигирем, бо бирем инами бизу гӯспанда чизоро камера кунем. Ҳозираш да ами гӯспанда бизу қушқоро ҳамтаре бигирӣ хуб аст. Ҳоли як моҳ як ним баъди ами то як моҳига мондагӣ аст. Як моҳ пеш сис буд. Ҳозир савдо дар қавёрани камакак боз зур шудагӣ. Ҳоли қарибӣ бо ин иди қурбон беҳад зур мешавад. Аз ин пас бо савдои ҳама бақарам зур мешавад, ишани. Чизе бигири бародаро мешавад. Ҳамин вобаста айхта ки хита бихапиву кор кунӣ. Пулта беҳуда расход накунӣ. Молҳо беҳад арзонанд, бародаро. Любой намуд гов, гови ба гусалара 6000, 5500, 7000 ҳар хел мегирӣ. Бародаро, 13 касе лайкира биҷиқе охи. Саломат бош, бародари азиз, аз шаҳри Якутия. Аз зор раҳмати калон. Не, Екатеринбург мерам. Аз зор раҳмат, бародарои азиз. Ҳамаш баҳри шумое ки ҳами тамошо кунед, роҳат кунед. Мардума савдо шавед. Алейкум ва салом ва раҳматуллоҳ. Хуш омадед, хуш омадед, бародари азиз. Раҳмати калон бошӣ, брат, гап нест. Саломат бош. Ҳазор раҳмати калон, бародарори азиз. Боз мекушад. Эфир дар инҷа уже сар шуд. Ина дар Савдо ТВ эфирам сар шуд. Хай мо бародаро запса сар мекунем. Боз марам запса сар мекунам, бародари азиз. Хай аму форату айми канали Савдо ТВ бидрои уяли эфир да ӯ сар мешавад, ма запискунира бо сар мекунам. Ина бародаро эфир. Бародарои азиз, ҳаматон дар амони Худо боше, Худо нигаҳбонтон боша. Хай видеоҳои нав аждад кунед, бегаи дар канал мешаванд. Мо кубо бизу гӯспанди такав қушқора камера кунем. Ин ҳамаш ба Худо баҳри шумо. Ин дар ҳамаи тангӣ ва дар ҳамаи азоб ин баҳри шумо меоем, камера менем, ки шумо тамошо кунед, роҳат кунед. Хай Худо нигаҳбонтон боша, бародари азиз. Ко мо видеоро сар кунем, ягон гӯспанда бизу такав қушқора чизоро камера кунем. Саломат бош. Худо нигаҳбонтон боша, бародари азиз. Якум ахир сар мекунам акози. Мал дар амони Худо боше, бародари азиз. Ами якам сар. Корол бес охи? Ол.